барои Лайло Маҳмадҷонова аз як макон ба макони дигари пойтахт сафар кардан мушкиле надорад. автобусҳо ҳастанд ки пандус доранд. ҷои махсус барои маъюбон муайян карда шудааст. ҳар як мусофир қиссаи худро дорад. нафароне ҳастанд ки ба кӯмаки бештар ниёз доранд. кам ҳолате мешавад ки ҳам ронандаҳо вазифаи худшон иҷро намекунанд. фаъолияти ронандагон дар шабакаи хатсайрҳо бевосита зери назорат қарор дорад. дастрасӣ кафолати зиндагии мустақилона мебошад. хизматрасонии босифат аз лаҳзае оғоз мешавад ки мо дарк мекунем. душанбе ки дар гузашта барои дорандагони имконияти маҳдуди ҷисмонӣ шаҳри душвор дастрас буд, пас аз навсозӣ чӣ? душанбеи нав ва инфрасохтори сохташудаю сохташаванда ва нақлиёти ҷамъиятии он то куҷо бархурди дарди асобағалону дорандагони аробачаи маъюбӣ аст? ин ва дигар масоили шаҳру шаҳрнишинӣ дар барномаи таҳлил. шоми душанбе соати 19:30 дар телевизиони Душанбе.